рӯзи сешанбе додгоҳи покистон иброз дошт, сӯхтори соли 2012 дар корхонаи либосдӯзии шаҳри Карочӣ, ки мунҷар ба марги 260 нафар шуд, қасдан ташкил шуда, тасодуфӣ набудааст. ду фарди масъул, ки фаъолони як ҳизби сиёсӣ будаанд, ба эъдом маҳкум шуданд. ба қавли додгоҳи зидди террористии Покистон, биноро баъд аз он оташ зада буданд, ки масъулони муассисаи Али Enterprise ба гурӯҳи табаҳкор пул надоданд. сӯхтор дар корхонаи либосдӯзии шаҳри Карочӣ бисёриҳоро ба даҳшат оварда буд. мардуми наҷотёфта гуфта буданд, ки дарҳои баромад баста буданд ва онҳо намедонистанд, ки чӣ гуна аз бинои 8 табақа берун бароянд. вакилон гуфтанд, аз байни 8 муттаҳам 4 нафар ва аз ҷумла собиқ вазири саноати ин вилоят Рауф Сидиқӣ бегуноҳ дониста шуданд. 4 нафари дигарро додгоҳ муҷрим донист. яке аз онҳо Раҳмон Бҳола ва дигари Зубайр Чория ба эъдом маҳкум шуданд. ҳар ду фарди маҳкум ба эъдом узви ҷунбиши Муттаҳидаи Қавмӣ мебошанд, ки дар ҳайати эътилофи ҳокими зери раҳбарии сарвазири Покистон Имрон Хон аст. ҳизб мегӯяд, бо ҷиноят иртиботе надорад.